мавзӯе ки имрӯз интихоб кардем аутизм-рушди барвақтӣ унвон гирифтааст. душанбе бурдам унҷа дидану гуфтанд ки писаратон аутизмаш худаш чӣ, ман намедонам, ҳайрон шудам. дар хона бояд модар бо ин кӯдакаш чӣ хел рафтору муносибат кунад ки пешравии кӯдакро дида тавонад. як мушоҳида кардам ки як гиперактивӣ шуд, ба чашм нигоҳ намекард. асосан зани ҳомиладор бояд асабоният нашавад. кӯча баронам намеистода, мегӯрехт. 2 сола 3 сола мешавад, кӯдакам суханронӣ намекунад. Они, ничего не предпринимая, думают, что ребенок сам по себе исправится. тана маълумат кардани ин хел волидайнҳо ин бисёр кори безиб. хел алоҳида када мондагӣ не, ҷудо када мондагӣ не. бача аутист алда карда намешавад.